шаҳри ҳамин тарафи Сибир зиндагӣ мекунад, наздикои Новосибирск бо Новокузнецк. Анакун таҷрибаи кори вай гуфт ки устоз аз ман гуфт вақте ки ҳамин гусолаҳо мешад дар фермаҳо мераму 4000 рубл ба гусола мегирам. 10 та гусола гирифтааст 4000 ба 40000 шудааст. 10 та гусола гирифтагӣ нигоҳ кунед 40000 ба 4000 ҳамин гусола 3 рӯза гусола 1 ҳафта пас ин рафта харидагӣ 4000 3000 5000 гуфт ман 10 та средняша гирифтам 4000 устоз овардам нигоҳубин кардам оилам қатӣ оилаш занаки рус будааст нигоҳубин кардааст ино арӯи фаҳмиши худаш кардагӣ ҳозир ягон ҷо профессиональни консультатсия гирифтагӣ не арӯи фаҳмиши худаш кардагӣ ҳамина гуфт 4000 ба гирифтам баъд гуфт устоз ман баъзе сифро мумкин хотирам баромада бошад не ки ман хотирам ба будагиша нақл мекунам шумо ба чӣ як 2 сол шудин консультатсия додагӣ ман баъд гуфт ки устоз мана овардам 84000 ба ман ҳамина хӯрока додам чӣ ки вай гуфт 4000 ба шир гирифта додам 4000 дига ем гирифта додам муддати ҳамин 1 солу 2 маҳ ба мен ҳамин хел 84000 ба хӯрока додаму таки 30000 мен 40000 шир додам обшим ҳисоб карда будем ки 160000 мен 163000 расход кардагӣ 40000 ба аввал харидагӣ 104000 дига 120000 мен 30000 дига обшим расходҳо шудагӣ шири харида додагиш ба вақте ки вай гусола майда аст ва ба шир гирифта додагӣ баъд ана вақте калонтар шуд хӯрока додагӣ ем додагӣ ҳамин хел обшим ҳами 124000 мен ҳамин хел шуда буд ҳамаш 164000 фуромада буд расходҳои кардагиш ана ҳамин 10 та буқача 10 та ҳамин гусола гирифта тарбия карда 1 сол 1.5 сол ба мехелба баъд гуфт ҳар якташа баъзеша 80000 фурӯхтам баъзеша 90000 фурӯхтам 90000 русе баъзеша 100000 фурӯхтам баъзеша 110000 зиёдтар фурӯхтам чунки баъзеш тестатар гӯш гирифта калон шудагӣ так дале ҳамаш гуфт 864000 пул шуд 10 ти ҳамин 864000 мен мехел таги 900000 пул шуд ҳамтун нигоҳ кунед таги 900000 пул шудагӣ бошад ага 164000 бароред ага ҳамон ҷоба 600000 чисти прибил мен 640000 мен 630000 чисти прибил мондагӣ буд ман точно хотирам бааст ки аз 600000 зиёдтар чисти прибилаш мондагӣ буд байни неки байни 1 солу 3 маҳ мен 1 сол 1.5 сол мен мехел ба ин чӣ гуфтаги гап ин як примере ки ҳозир ҳаст як кейсе ки ҳаст як кейсе ки аст ина нигоҳ кунед инам як направление дидед ман гуфтам направление гӯштиша бо ин направление аз чӣ хел гусолаша гирифта тарбия карда калон карданаша ин як направление дига инам направление хуб пули бисёр дар кор не 10 та 20 та гирифта метавонедтун любойти шумо 10 та 20 та гирифта кардан метавонедтун агар ки ҳамин дар Россия зиндагӣ Подмосковья ягон ҷо ба 20 та 30 та ман ба чӣ гуфтам ки рафта 100 та шага якон ко рафта 100 таша гиру нигоҳубин куну салҷота кушодтар куну гирифта кун 10 таш ба таҷриба дорӣ 100 таш ба гир кун мана мисол 10 таш ба 600000 пули русӣ даромад карда бошӣ ага 100 таш ба чанқа мекунӣ 6 миллион пули русӣ даромад мекунӣ 6 миллион пули русӣ ту ба ҳеҷ ки наметиҳад дар Россия ин чисти прибил хеле хуб ман гуфтам рафта ҳамин кора куну ко ҳамин пуле ки дар дастат ҳаст ҳамо 840000 ки фурӯхтӣ ҳамин пула расход накуну рафта ҳамин ба ҳамаш ба гирифта бокун 100 ва 4000 гирад ага меша худаш как 400000 ҳамин хел не ҳамон ман гуфтам 100 таш мондагиш ба хӯрока ем гир карда те гуфт ки устоз метарсам яке меша намеша не натарсида кардан дар кор просто команда ба бачи бачаҳо гирифтан дар кор аста кардан дар кор ҳамон чизе ки шумо ба натиҷа дод ҳавая зиёд кунед ман чӣ хел бизнес мекунам ман аввал як магазин мекушом мисол ман магазинои атриётам ёки магазинои техника ёки сома ёки магазинои косметика якта аввал мекушом ҳаме хатоиҳомо ҳавай ба мегузарам ҳаме таҷриба мегузарам баъд ҳавая вақте ки ҳамаша фаҳмидаму командам ёд гирифт ба ҳавая масштабировать мекунам ман 50 та 100 та 1000 та ана кун неки пеш аз оне ки бо ҳамун яктам кушом ман аввал хеле бисёр меомӯзам пеш аз оне неки омӯхтан дигару бо дасти худ қатӣ кардед бо бисёр хатоиҳое мефаҳмед вақте ки омӯхтед гапи аз таҷрибаи дигаро ин хеле хубай не ки бо то дасти худатон қатӣ накунед ёд намегиред ман ҳамин хулоса бомадам ки то дасти худ қатӣ инсон накунад вай ҳамин чиза ёд намегирад чӯбаки ҳозир ман маслиҳатое ки ман дода истодам шумо хотиратон ба мемонад ҳамон чизое ки фаҳмидед а баъд аз 1 сол ага пурсӣ агар шумо таҷриба кардагӣ бошед баъд аз 1 солу 2 сол хотиратон ба мемонад фақат ҳамон коре ки шумо худатон дасти худатон қатӣ кардед чизе ки дигаро шумо маслиҳат додан ёки чизе ки шумо китоб хондед ёки чизе ки дигар ҷо гӯш кардед ин чизҳо хотиратон мебурояд
не ки ҳамон чизе ки худатон кардагӣ ҳастед як умр аз хотиратон намебарояд.